Тоҷикистон имрӯз барои кушода шудани рейсҳо хабари навро эълон кард. Имрӯзҳо рейсҳои Душанбе ва Дубай кушода мешаванд. Рейси аввалине ки аз Дубай ба Душанбе парвоз мекунад, имшаб аз ҳавопаймои Somon Air аз авиакомпанияи Fly Dubai парвоз мекунад. Лекин аз фурудгоҳи Тоҷикистон хабар аст ки рейси аввалине ки аз Тоҷикистон ба Дубай парвоз мекунад, ин бо ҳавопаймои Somon Air шаби 6 август мебошад. дар бораи кушода шудани рейсҳои Тоҷикистон ва Москва бошад, инро то ҳол аниқ накарданд, лекин дар наздиктарин вақт бояд ки ин рейсҳоро ҳам кушоянд, барои он ки дар Тоҷикистон назар ба дигар давлатҳо дида ин вирус хело ҳам кам аст ва ҳам одамоне ки дар Тоҷикистон сиҳат шуда истоданд назар ба дигар давлатҳо хело ҳам зиёд аст. барои ҳамин бояд ки ин рейсҳоро хело ҳам зудтар кушоянд бо нархи арзон. дар айни замон бошад дӯстон, аз Москва ба Душанбе танҳо 14 рейс меояд. ин ҳам бошад бо ҳавопаймои Somon Air. бо ҳавопаймои Tojik Air бошад дар як ҳафта як бор. ва касоне ки мехоҳанд дар ин бора маълумоти бештар гиранд, рақамҳо дар рӯи экран. бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.